Бародаро, салому алейкум, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, лайк зинтон, подписаться фаромӯш накунтон. Бародарҷоно, ҳамин акомада ин мошини Жигули барои фурӯш. Марҳамат, тамошо кунтон то охирша, лайку подписаться фаромӯш накунтон. Бародаро, инанда техосмотр, утилизация, ҳамон гапу кораш ҳай, ягон камбудиш не. Мана номерош, то охирша бинед, баллонош ҳама баҳош нағз. Харидоро боштан, бародаро, номери телефон экрана манда ҳай, телефон кунтон, боз суҳбат кунем. Нархаш 12 000 сомон савдо мешавад, иншоаллоҳ. Телефон кунтон, қитимаки гап мезанем, савдо мекунем. Бародаро, барои дастгириҳотон як ҷаҳон ташаккур. Хай, маълумоти пурраи телефонки гап мезанем, албатта. Миннатдор, Худо нигаҳбонатон бошад. Бо омада мебинедтон, иншоаллоҳ.